Ассалому алайкум дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали Dom DJ. Ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк ва подписатсияро зер кунед ва зарблачаи зери подписатсияро дар реҷаи все пахш кунед. Хонаи навбатӣ 3 хонага, 6 ошона, 52 метри квадратӣ да бинои новостройка мебошад. ин ваннаи ҳамин хона мебошад. Якум ҳуҷра, ин ҳуҷра 4/5 мебошад. инҷа коридори хона 6 метр. ошхонаи ҳамин хона 4/3. дуюм ҳуҷра 5/6 мебошад. хотиррасон мекунем хона бо тамоми чизу ашёяш фурӯхта мешавад. ва сеюм ҳуҷра 4/7. нархи хона 465 000 сомон ё ин ки $40,000. занг занен бо арзон мешавад ба рақамҳои 019 98 83 88. срочно фурӯхта мешавад. ина дӯстони азиз, доми ҳамин хона як бори дигар хотиррасон мекунем. 3 хонага, 52 метри квадратӣ, ремонтош кардӣ, чизу чораш кардӣ. дар 6 ошона, лифт, свет, об ягон проблема надора, ҳамаш 100%. отоплениям дора. нархаш $40,000 ё $465 000 сомон. ба рақамҳои 019 98 83 занг занед бо арзон мешавад. хона дар Зарафшон ҷойгир аст. ҷош беҳтарина, мактаб, садик ҳамаш 100%, транспортам ҳамаш ҳаст. агар ба шумо реклама лозим бошад, ба рақамҳои 007 14 55 12 нависед. хона срочно фурӯхта мешавад.